ширкати миллии букмекерии формула 55 ҷиҳати ҳунарнамои арзанда дар чемпионати осиё 2024 оид ба футзал тими миллии футзали тоҷикистонро бо 550 000 сомонӣ мукофотпулӣ қадрдонӣ намуд. дастаи футзали кишвари мо дар ҷоми осиё 2024 натиҷаи таърихӣ нишон дода аввалин бор ба ҷоми ҷаҳон оид ба футзал ки дар моҳҳои сентябр ва октябр дар пойтахти ӯзбекистон шаҳри Тошканд баргузор мешавад роҳ ёфт ва кишвари моро дар ин мусобиқаи муҳташами сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. дар маросими супоридани мукофотпулиҳо ки дар толори комюнити душанбе баргузор шуд, роҳбарияти ширкати формула 55, намояндагони федератсияи футболи тоҷикистон, ситоди мураббиён, ҳайати бозигарон ва маъмурони мунтахаб иштирок намуданд. формула 55 таи 10 соли охир ба ҳайси сарпарасти расмии лигаи футзали тоҷикистон пайваста дар канори даста ва ба тими миллии футзали кишвар дастгирии ҳамаҷонибаи хешро дареғ намедошт. зимни суханронии худ директори генералии аввалин ширкати букмекерии формула 55 изҳор дошт ки мо ҳамеша ба ҳунару тавонои футзалбозони тоҷик бовар доштем ва аз дастовардҳои бозигарони худ дар арсаи байналмилалӣ изҳори хушнудӣ мекунем. мо ҳамчун сарпарасти расмии лигаи футзали тоҷикистон наметавонем дар бораи ҳамкории деринаи худ бо футзал бахусус бозигарони он суҳбат накунем. қобили қайд аст ки дар 17-умин ҷоми осиё оид ба футзал тими миллии футзали тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббӣ Пайрав Воҳидов мақоми чорумро касб намуд ва ин ба дастаи мо имкон дод то аввалин бор ба ҷоми ҷаҳон роҳ ёбад. ин бори аввал нест ки ширкати миллии букмекерии формула 55 варзишгарон ва махсусан футзалбозони тими миллии кишварро дастгирӣ мекунад. қаблан дар доираи барномаи тоҷикистон ба пеши ин ширкат яке аз лидерони асосии тими миллии футзали тоҷикистон Файзалӣ Сардоров ва капитани тими миллии футзали мамлакат Дилшод Саломов низ бо мукофотпулӣ қадрдонӣ шуданд. ҳама як даста будем, ҳама эҳсосот бо ҳама бачаҳо баробар мешуд, ҳама яхе хурсандӣ мекардем. ин эҳсосоти фаромӯшнашаванда аст барои ҳар яки мо, ба ҳар яки тоҷикистониё фаромӯшнашаванда аст ин эҳсосот. омодагиро ӯзи барномаи мушаххас бояд тайёр кунам ва ба шӯъбаи техникии федератсияи футбол бояд супорам ва баъд аз қуръакашӣ омодагиро сар мекунем, моҳи июн мешавад. ҳар рӯз ҳама дастаҳо пурқувват ҳастанд, лекин мехостем бо дастаҳои Америкаи Ҷанубӣ бозӣ кунем, барое ки футзалашон хеле рушд кардааст ва бисёр хуб бозӣ мекунанд. дар қувва бо дастаҳои Бразилия, Аргентина қувваи худро месанҷидем, хуб мешуд. тақдир баландӣ накард ва тамом хатогиҳое кардем ки дар он ҷо рух дод дар чемпионати осиё. дар чемпионати ҷаҳон инҳоро албатта аз дида, аз видеоҳо тамошо карда ин хатогиҳоро дар он ҷо ба ин хатогиҳо роҳ надиҳем. бояд мо ҳамон коре ки бояд мо мекардем, албатта бозии охирон бо Афғонистон буд, ба чемпионати ҷаҳон баромадан кардем ва ин давомаш бо Таиланд хеле тими қавист. албатта мо медонем бо Таиланд ва дар он ҷо мухлисон хеле зиёд буданд, 11-12 ҳазор ба фикрам гуфтанд мухлисон буданд. аз тарафи онҳо низ хеле мухлисӣ мекарданд ба дастаи худ ва мо ҳар коре аз дасти мо омад мо кардем ва албатта ин зарбаҳои пеналти вақте касе баландӣ кунад ҳамон ғалаба мекунад. муборак бошад. як ҳафта мезанем. бозигар Насратшоҳ Исмоилов. муборак бошад Файзалӣ. капитани дастаи якачини Тоҷикистон Дилшод Саломов. Шарипов, муборак бошад. Некрӯз Алимамадов. хеле ки гуфтанд гатузои мо. муборак бошад. Идрис Ёров. Бахтиёр Солиев. доим ки дар ҷоми ҷаҳон ҳам ҳамин гуна сарбаландона бозӣ мекунем. Баҳодур Хоҷаев. ва ниҳоят дарвозабони асосии дастаи якачин Фирӯз Бекмуродов. бо мукофотпулӣ қадрдонӣ карда мешавад. Умед Қӯзиев мукофоти ӯро мерасад.